акцияи калон духтарако аз акция хафон намонед нигоҳ кунед. Инами тройкачаи фасон бисёриё кофта иста будан. Акция шида 350 мефурухтанд. ҳозир акцияда 200 сомона. ҳар он чизе ки дар ани нуқтаи савдо ҳаста бо шубкачаша бинед 200 сомона. Размеро ай чанд сола то чанд сола? ай синфи як то синфи 4 шумо размер меёбен. иҷада нигоҳ кунед чихе моделакои хушрӯ доранд духтаро. ина ҳамаи ҳамино акция шидаги 200 сомон. инаи тарафа бинен ино бо обручишкати пушни хушрӯан 200 сомон. марамад бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза. инами 12 дарвозара ростаки биёен 7 қатора тагишта. ина марамад инами нуқтаи савдо таги 7 қатор. ҳар он чизе ки мебинен ҳамаш бори новинкае акция рафтиста. духтаро ина фатачиҳошон да гап нест. инаи моделиш бо дига хеле диден 200 сомон. ина синфи 1 то синфи 4 5 ҳатто мешава. метавонен 200 сомон да харидорӣ кунен. медонам ки бисёриё ҳозир барои праздникҳо гирифтаистиян кудакода. марамад ина ҳинеёша бинен бо чихе хушрӯан 200 сомоне. хеле нарх нест дар дигар ҷо. марамад духтарако ҳатман омада ай пеш тамошо кунен. инаи сафедиш чӣ хеле ишам нишон чиен. инаи моделакша бинен и бо вай дошта диден. бали рошка дошта иам ҳамин нархая. мана диден чихе фасонай пушни як 200 сомон. рақамошон ҳаст дар рӯи экран. барои маълумоти бештар бо муроҷиат кунен. ва духтаракоиро бинен охи чихе хушрӯча акция рафтаистай. инами нуқтаи савдо да ҳама намуди фатачиҳошона двойка астай тройка астай ҳамаша 200 сомонӣ кардагиан. 350 сомон бо духтаро ҳозир бошад нархошон 200 сомон. аз синфи 1 то синфи 4 размер ҳаст. ина иша бинен бо ин моделиш чихе хушрӯча. хулас интихоби хеле зиёд доранд. марамад бо шубкачиҳошон качанд диден 200 сомон. ина биёен ай пеш бо бинен. касе омада наметавонад доставка доранд. ҳам сафедош ҳаст. ина сафедоша бинен чихе хушрӯай. ҳамин хел розовичаву сериву хулас чанд ранг астай. бозори Корвон айҷа тарафи Тило бозор 12 дарвоза. инам 12 дарвоза ростаки биёен 7 қатора такшай. диден марамад духтаро интихоби хеле васеъ. инам хе киртачиҳои фасон бо нархи дастрас. бозори Корвон да акция рафтаистай. духтарако як нуқтаи савдора ма шумо да тавсия метиҳам. ина фатачиҳои хушрӯви 300-350 сомонаша ҳамаша 200 сомонӣ кардагиан. бозори Корвон 12 дарвоза тарафи Тило бозор инами 7 қатора тагиш. марамад нигоҳ кунен ҳамаи размеро ҳастай. нархшон беҳтаринай духтаро мана 200 сомонӣ. ҳамқа интихоб бисёра. ина қисми болорам бинен чихе фатачиҳои хушрӯвай ҳамаша 200 сомонӣ. то размерои подростковира доре на. ина марамад ҳамаи размеро ҳастай. то синфи 4 ҳатто 5 ам мешава. бинен чихе бор бисёрай. оптовиш бо дига нархай. касе оптови гирифтанияй оптови бо арзон мекунена. ана донада боша инами 350 сомонора 200 сомон кардагиан. уз пет кунен духтаро марамад биёен. иҷада бо дигар намуди киртачаву двойкачаву ҳама чӣ доранд. ёшам нархошон беҳтаринай. омада бо айпеш хитон тамошо кунен бинен духтаро бо ҳам суҳбат шавем. хай киртача хушрӯвай духтарако нигоҳ кунен. ино двойкаянд. платюшкай ай болош инам хел накидкачаи фасони новогодни дора. акция рафтаистай 100 сомон. то синфи чанда? то 4 сола 5 солар размер ҳастай. 1 сола то 4-5 солар размер ҳастай. марамад аз дига цветошамас нишон метиҳам. материалш бо хушрӯчаира бинен беҳад фасон. марамад 100 сомоне духтаро. ина кабутакшамас 100 сомон. бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 7 қатор. нами 7 қатор яди ростаки таги 7 қатор даян. мана марамад доставка хоҳем доставкатон мекунанд. инаи моделакиш бо дига хеле диден капюшон дора фасонак. нархиш 100 сомон. ина варианти беҳад хушрӯча. ина остин доракан то 4 сола 5 солара размер аст. иша бинен иқа хушрӯча духтаро ва платюшкара бинен 100 сомоне. мана марамад ишам 100 сомон. размеро ҳастай. рақамашон аст дар рӯи экран. барои маълумоти бештар бо хучонда муроҷиат кунед духтарако. мана вариант беҳад бисёрай. ҳамаша арзон кардагиан. новогодний платюшкои фасон духтарако ира бинен. хушрӯчаани материалошон ғавса какай. нархошон 80 сомон. ина акция рафтаистай 80 сомонӣ. марамад дига цветошам аст нишон метиҳем. метавонен дархост кунен ё ки биёен ай пеш бинен. нигоҳ кунен чихе фасончаян 80 сомон. бозори Корвон ай тарафи
тилобозор 12 дарвоза 7 қатор инами ряди ростаки 7 қатора тагиш ина марамад инаи моделакоям ҳастай образи снегурочка духтаро шапкаш кати 80 сомон айшам 80 сомон мана шапкачам дора инаи савзакшам нишонтен инаи моделиш 100 сомон ая анаи фасониш 100 сомон ай духтаро и бо дигар хелай то 4 солара аз ҳамаш то 4 солара размер ҳастай мана интихоб бовар кунен ҳамқа бисёр айҷада киртачои хушрӯ фатачои фасон ино чанд пулан хушрӯ 100 сомон киртачора хушрӯги шадиден духтарако 100 сомон размераш чӣ хелай то 5 солара размер астай нигоҳ кунен двойкачаи киртай ай болош инам хе балирошкаи ғав сакаки фасон дора 100 сомон оз дигар цветошам аст нишон метем духтаро бовар кунен я намуд хушрӯчаанира бинен бо материалшон ғав сакакай мана 100 сомон двойкача то 4-5 солара размер меёбен иҷа бозори корвона и моделша бинен оқи чихе хушрӯ бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза инем 12 дарвозара ворид бигарден духтаро ряди ростаки 7 қатор биёен таги 7 қатордан мана марҳамат нархошон 100 сомон хеле киртача бисёр доранд ҳамаи моделош ҳастай нархошам нархҳои беҳтаринай ҳатман омада бо ай пеш тамошо кунен боварӣ дорум маъқултон мешавад духтарако қай палточо хушрӯване духтарако нигоҳ кунен балирошка палто фасонак 60 сомон марамат размерашон чӣ хелай фасонак 3-4 солада мешидай сафедшам астай оз нишон метем марамат ина каседа дар корай нархошон 60 сомон инамиам 60 сомонай қағавсаки хушрӯае духтаро нигоҳ кунен 60 сомон иҷада бо дига моделшам ҳаст мана инаи фасоноям 60 сомон бинен хушрӯгиша духтаро ина касе омаданияй ҳатман биёен бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза 7 қатора тагиш ира бинен ва имехшиқа хушрӯай ира бинен духтаро 60 сомон будае гарма как мегира гудака то 3 сола 4 солара ҳастай баъд я намуди дига палто доранд 100 сомон аям вай озиу палтошунам нишонтем ира бинен духтаро чихе английский стил палточаи фасон 100 сомон размерош ҳаст нависен бо худшон шумода мефаҳмонад